Салом алейкум. Чӣ хабари бой? Саломатӣ соза гору рози дай хуб. И аҳола би афта до би домоде домод. Э бес бача, ира барои анга. Ин лафташ дарафта ку? Э ба Е шӯхӣ нака, охи бе ки биём бас ки ман ки одам ба. Е қувва пума намода. Хе намонда, ман ба қувва тумоди. Е бас. Тамом охи сарте гов савдо кадаси дасти мара. Э мо ҳами як одат ҳайбани мода ки ҳами одам оиладор шид, ба ҳам ҷуроша. Санҷаку чӣ хела? Мардак? Ҳе мардак. Ҳа ҷон. Я бор хона биё. Ҳози миём. Хайрат як кас манам файрод мекарда, я? Дар 28 27 рафтам як кас файрод намекард. Сози дига тинҷи. Меш раҳмат, мели бой. Ма бирам файрод дорам. Исто ака, бача нав дидем та баъд 40 рӯз надида будем та та. Мели бой. Рост шагу, шавот хуб ё рӯзат? Шав зура. Барои чӣ? О шав ба ҳазир хоб мери, мехези саҳар шуда. Рӯзона хоб намебарад дига. Ман тура гуфта будам ки охи зан чизи зура. Ин ман мефаҳмидум, 5 сол пеш зан мегирифтам. О, ин зан чизи зур будаю? Шумо омада нагуфте, а? Мардак? Ҳа. Намеёй. Миём ҳозӣ. Ҳозӣ бирам миём. Намондаеси андози миём. Э, ман биё бирам, ман вай бад бад нигоҳ кард. Э, биё исто мели бой тамак гузаронди. Вай бад бад нигоҳ дорад. Нахо одам занкалон шава. Не занкалон нест. Одам як камтар я лаҷума сахт меқапоқе. Э, ранги ман шав. Сахт қапидагиему? Яке кори хуб намешада. Гӯш кун мели бой. Ҳамаш майлаш. Медони чӣ? Чӣ? Ман шуморо дидам ҳавас кардам. Чо? Мефурам ки як зани дига бигирам. Ту? Э, ту безор кади ака. Кадоме ҳамин қишлоқ да як зан бигира, турам ҳавасум мекуна, як зан мегирам. Мара ҳавасум куна, як зан мегирам. Гуфта безор мекунӣ. Ҷавонӣ да охи, ҷавонӣ охи. Хай, куҷо ҷавонӣ? 45 шиди, пир шиди, ака баса. Ардуми ҳам кӯдакоча. Ҳа! Месима таждад када, биё охи. Э, миём ҳозӣ охи, чӣ медонӣ охи? Ҳозӣ миём гуфтум. Бисёр нағма накун, ту фақат баҳона мековӣ. Бема бирам охи, ам намемонӣ одама. Э, не ками янга безор кард. Иқа биё биё гуфтеса купр чӣ мегӯяд, а? Э, арӯз, чӣ мегӣ? Мегум ки биёй биё, наёй ман сарма мешум. Аруса би, нигаҳ ка диди, янгата диди, нигаҳш ка. Э, хушругира бин, ира бин. Ҳамин вақте ки амира ман мебинам, овозум баланд мешавад. Рау мегум, рау. Янга май. Янга тайба чикай охи диди, аруса хушруги. Дилшоҷон, Дилшоҷон. Пеш биёрам ша, ҳа. Ана. Даим духтарамро бикушӣ. Э, бародар, о гуфтесам ки янга тай, арус май. Вай шох, вай. Нав ёфтам ира, кадом? И, и чашка утак. Аҳа, чашка утак. Ишам нав ёфтам. Ишам нав, и дигонаша, иш ишам. Мӯи сари зардура киши. Кадом? Уна мӯи сари зардура қат пасикай ку? Болои сари вай дам. Ишам, ишам я се рӯз шида қати мегардам. Ани дикас вай намедонам. Агар иё дикас вай бифаҳма ку, қавр мекала. Хоб мезанан шаки. Вай пиршидаги ши? Кадом? Уна пиршидаги ку? Пиршидаги апи калонишона. Ира телевизиони мекардам солои пеш, хай ҳозирам мегардам қатиш кам кам гав мезанем. Ба ҳамаш янга мона я? Канеж янга таирам духтар. Дилшоҷон. Дилшо. Арӯсаби? Ира ман худам гуфтеса. Арӯсаби? Кане. Воҳ. Бародар, ту бесози саросима наша. Вай арӯс янга таҷура. Як ҳафта шид ман қати авай гаштесам, и чор кас намедона ҳоли. Қати вай гаштесам ва духтара арӯс ман янга тай вай. Так что чақа нашавай. Вай янга тай бародар. Дилшод, вай ки янгам ки боша, ӯ мардак ки да барош? Вай мардак? Вай мардак маём. Янга? Э, Янга? О, ҷони Янга, хуш омадӣ, Саҷиҷон, хуш омадӣ. Раҳмат, раҳмат, Янгаҷон. Шумо нағзен охи? Меша, раҳмат. Худат созӣ, тавоимшон созанд? Холамшон созанд? Ҳамаш созанд, салом гуфтанд. Саломат. Рост гап, аму қишлоқ як халти чаки калон додан ки бар гуфт, Янга тихтия хони акад бар, омдум рости гап дар Саховат, уҷа бо чаки хароб бидан, чи бидан, як гирдум кардан, ами чакра буфурӯш, изо кашидам, ба фурӯхтум чакра. Нахо бигири буфурӯши наёрӣ. Хак гирдум кардан, олуму занако, инами кат кату занако, дигар изо кашидам. Оли акам куҷо дай? Акад рости гап хеле вақт бекор буд. Ай корхонаш зангш задан, инам гуфтан раҳо кушода шудеста, ба фикрам тариш гуфтан зангш задан рафтак. Оли зангш задам гуфтумш ки Саъдӣ омадагия, бихе биё гуфт ҳози миём. Акам чӣ кор кардеста олиба? Чӣ кор кардеста? Акат лётчикай ку? Лётчикай? Самолёт дай мекунам? Не, вертолёт. Ву, вертолёт? Ма вертолёт нағз мебинаму 4 бор, 3 бор шиштаги вертолётам. Не. Бо хеле вентилятор дорукой бо бо айқафош хеле вентилятор дорам. Мерку? Ина ака тамома чӣ ма барам дар раҳоӣ кунам? Май. И қадарат берун мекунӣ? Биё, биё мардак. Шиштай додарам. Оштай чӣ қадер миёй? Хай коре, ин корнам сархидесай бу. Ина раҳоӣ меша, иам навигария ёхи. Иам як мегӯ мардак. О нафама ҳами додарита пиргап мезана, э гӯшумайнам аму. Хаяки хафа наша, фелура медонӣ кам хеле. Ассалому алайкум. Қан шабзана додари хабар мегирифтаги акаш. Ассалому алайкум. Во алайкум вассалом. Ака. Раҳмат. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Раҳмат, раҳмат. Ҳамин худат хабарам нагирӣ, дига додару ако хабарам намегира. Дига созӣ? Раҳмат. Саломатӣ хубай? Раҳмат. Шумо отамшон, очамшон, хонагиҳо ҳама созанд? Ҳама созанд. Салом гуфтан шуморо. Саломат бошанд. Идои баҳор, Наврӯзӣ қадди табрик ҳамашона кади айнои ман. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Шумо зурен акаҷон. Ина вақте ки шумо хондем, дар ҳаво гаштесен. Ина мо нахондем, навиштем, дар ҷо мо шиштем. Ҳоли ҳамон ҷои вертолётода кор кардеси? Ҳо, ҳо, ҳамонҷа кор кардесим ман. Ман лочи хондум ку. Лёчи? Куҷоро тамом кардем ба? Ман дар худи шаҳри Беларусия хондум, Саъдиҷон. Дар худи шаҳри Беларусия хондум лочикида. Ҳамин лёчикида ҳамонҷода мехониям? Ҳамонҷа мехонанд, чанд ҷода мехонанд, Саъдиҷон. Хай, ака мо дар ҳамонҷа хондем. Акаҷон, як чӣ пурсим то на? Ҳамин як савол ҳамин дар калам омда, ҳамин хима гран кардесай. Мегӯм ки ҳамун фирфири ки боло ай ку ай вертолёт. Ҳамун барои чи ай? Ӯ фирфирак нест ай Саъдиҷон. Ӯра номаш вентилятор ай. Ӯ ҳама вақт бояд дар болои сари лётчик ҳамин хел тов хӯрда беста ки лётчик арақ накунад. Рост мегӣ. Як рӯз ман вертолёт омдес будум, ҳамин вентиляторш кор накард. Ба лётчик ҳам арақ кард.